Ришти пухта қимат шидаги хачи хела бу як одам дадам мефора ришти пухта амуда ба ришти лои кадем экономтар мисол кухникни беҳтарин мешавад 7572 сомон дар ҳамун стена расход шидаги. Салому алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад. Як проекти хонаи 4 ҳуҷрага мешавад. Проекти хубай бо ғишти лоӣ бардоштагиан. ҳамонро дар борааш камтар суҳбат мекунем, расходоша, буровардагиам ҳамаша гап мезанем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Ин як бор сурати хонаро бинед аввал. Чӣ хеле диден сурати хонара намера мо расходша буровардагия майно то будшавиша бо ғишти лоине ки ғишти пухта қимат шидагия чӣ хеле бо як одам дадам мефора ғишти пухта амуда ба ғишти лои кадем экономтар намера ҳозир мо расходша аз нов гап мезанем. Рафтем сурате ки дар навор дидем бародаро намеяй проектуш проекти хонаи 4 ҳуҷрагай бояд чӣ дорад хонаи детский дора. Мисол ин хонара кухниам куни мешава. Мисол на кали дорай ана хел ана инҷа мисол кухникни беҳтарин мешава. Ана инҷа 4 та хона, якта меҳмонхона, 3 та хонаи калонай якхела. Ана кали дорай мисол 1090 ба 3 шидагия. И хонао 5 ба 330 ҳар сеш. Ана меҳмонхона 350 дар 6 шидагия. Ана яки кухни мегум 2 дар 3.5. Ана миай проектуш намера мо расходша аз 0 то будшавиша ҳисоб кардагем бародаро. ҳозир ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунен. ҳозир расходи фундаминуш расходи фундамен дар 83,2 пагони метр 70-40 рехтагиан. Ана семент 88 халта, сементи 500 43 сомони 3784 сомон. Ана арматура 85 дона 25 сомони 2125 сомон. Ане барои армировать кардан. Сим 10 килограмм 15 сомони 150 сом. Санг 2 камаз 500 сомони 1000 сомон. Шебен 2 камаз 800 сомони 1600 сомон. Қум 2 камаз 400 сомони 800 сомон. Ана устопули бародаро як пагони метри ҳаму фундамина 30 сомони рехтагиан 2520 сомон устопули шидагия. Общий расходи ҳаму фундамин бародаро 11979 сомон фақат дар фундамин расход шидагия. Ана расходи стенара гап мезанем бародаро. расходи стенара бо ғишти лои мо ҳисоб кардагем барои чӣ ки ҳозир ғишти пухта қимат арзон шудеса ӯ точно аниқ нестай. Ана расходи стена бо ғишти лои со ғишти лои размеруш 40-20 да ани дарозиш 40 паҳмиш 20 баландиш 10 на 2 метр баландӣ бардоштагиан. ғишти лои 8216 дона рафтагиай 0.50 дирами яъне 50 дирама як донаи ғишти лои 4108 сомон. ана хок 2 камаз барои раствор ҳамо ғишта чиндан 130 сомони 260 сомон. ана сетка 3 рулон 200 сомони 600 сомон. тол 2 рулон 70 сомони 140 сомон. устопули бародаро як ғишти ҳаму стенара 30 дирами мечинан устоо 2464 сомон устопули шидагия. общий расходи ҳаму стена бародаро 7572 сомон дар ҳаму стена расход шидагия. ана расходи киршаша гап мезанем бародаро. киршаша чӣ хеле диден конвертни пӯшондагия 3.5 шифер. расходи кирша дар хонаи 1590 дар 9.5. тахтаи 6 метра 0.50 баруш 15-50 дона рафтагия яъне нархуш 100 сомон ай
як донаи тахтаи 50-каи 6 метра ана 5000 сомон мешавад. Тахтаи 6 метра 0,25 яъне 200 баруш 15 10 дона рафтагиай 45 сомонӣ 450 сомон. Тахтаи чорни бародаро 6 метра 0,25 яъне 200 баруш 10 100 дона рафтагиай. мисол шовша 5-7 сантиметр мондагиан 100 дона рафтагиай 30 сомонӣ 3000 сомон. ана тахтаи 6 метра 0 сараковка тахтаи сараковка яъне 6 метра баруш 15 50 дона рафтагиай. мисол барои боло барои ҷои шифр тайёр кардан 50 дона рафтагиай 85 сомонӣ 4250 сомон. ана рекаи шифр подшифр бародаро 6 метра 5-5 45 дона рафтагиай 28 сомонӣ 1260 сомон. ана шифри тоҷикӣ задагиам бародаро ҳозир шифри тоҷикӣ 50 сомон шудагиай 100 дона рафтагиай дар ҳамин хона 50 сомонӣ 5000 сомон. ана мех 20 килограмм яъне инҷа садак 120 70 мерава обши 20 килограмм мо гирифтем 10 сомонӣ 200 сомон. устопули бародаро як шифри аму хонара 25 сомонӣ задагиан 2500 сомон устопули шидагиай. обши аму расходи аму киришаи аму хона бародаро 21660 сомон дар киришаи аму хона расход шудагиай. чӣ хел дидем кириша 21660 стена 7572 ана фундамент 11979 сум дар ҳамин проект дар ҳамин хонаи 1590 дар 9.5 расход шудагиай. обши амуро мо ҳисоб кардем бародаро 41211 сомон дар ҳамин хона расход шудагиай. ин буд проекти имрӯзамон бародаро. проекти хубай беҳтаринай проекти хубай беҳтаринай. мисол касоне ки бо ҳамин проект маъқул бошад номераи имо ватсап дар эписоди ин видео мешавад нависен ҳатман мепартом. як чизи дигарам мегӯям бародаро мисол проект партофтестен дар имо ватсаби ман проекте ки нав мефирен мисол мо вақти зиёдӣ надорем ки мисол ҳисоб кунем ай ҳаматон бахшиш аввал барои чӣ ки мо ҳам кор дорем ай сари мебурем бега хона медуроем барои ҳаму вақт намешавад ки ҳамора ҳамаша бинем. сто як рӯза 15 сурат мефиранд. ҳамин хел бародарон мисол мо чеки тайёр дорем ҳамира ки гуфтем мо метонем партоем. ин буд проекти имрӯзамон бародаро. дар канал подписатсия кунед аз видеои мо бохабар бошед. иншоалло дар оянда видеои беҳтарин мекунем проектҳои нав ба нав. чӣ хеле ки дидем бародаро ина ҳамаш расходша гап задем ҳамаша буровардагиай бо нархи ҳозираҳай. ана ин буд видеои имрӯзамон бародаро. дар канал подписатсия кунед аз видеоҳои мо бохабар бошед. то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед. хайр.